Нигоҳ кунед, шуморо комментариётона хондум, ҳама мега ки гарданиша бикан, дар дори дек партоша. Шумо бисёриётон зидди зиндагӣ кардани ҳамин буденда. И вообще гӯшт надора, бовар кунед, ӯ ҳамаш паранд, мумкин ки ним кило гӯшт кунад, гарданаш каҷалаштаги ай дастаи нами одамо да нападения мекунанд, гарданаш меқапанд. Ана и фоида нест дар дег буҷӯшаӣ. Ҳеҷ кас сер намекунад, ин харовай. Инҷа мегарда, одаморо девона карда. Ҳар як кунҷи хонада одамо яктаи чӯб мондагиам, тиёқ. Тоҷикӣ карда бигӯем, барои задани ҳамин касеро атака кунад, тамом. Фақат Фаромарз қати ҷурая, дига ҳамаро бад мебинад. Мара бина, ози нападения сар меша, тамошобино. Ой, наё. Амхали нуш, амхали боло шуд, уже фаҳме ки нападения. Барсик биё. Ай худ рафт бо. Ман завтрак тайёр кардистам. Ана чи тарафи Ҳисор ирӯз мо мерем. Влога тамошо кунед, давом ша. Дӯстони азиз, пеш аз тамошои видео ҳатман ҳамин каналда обуна шавед, зеро сарпарасти ҳамин видео ҳамин каналай. Дроен подписаться кунед, ссылка дар комментария. Касе Тоҷикистона ёд кардагиай, будрои дар ҳамин канал подписаться кунед. Видео ай Тоҷикистонан дар бораи ами чӣ хел пухтан, умуман ҳамин канала ҳамин духтарак пеш мебарад ва ногуфта намонад, касе конкурса нағз мебинад, ҳатман дроен. Ба наздикӣ дар инҷа як конкурси калон мешавад, призошро баъд дар видеои худаш муфассал мефаҳмед. Салом алейкум, дӯстони азиз. Имрӯз 1 октябр ва мо сафар дорем ба тарафи Ҳисор. Уже мо дар Ҳисорем. Инҷа дар як занак аҳволуш бад буда, дар кӯча хоб буда. Видеоша ма дар рӯй кардам, да? Хай, ман добрый таксиста гуфтам, биё мара бар. Чо чи гирон карда, намедонам чо чи гапоша. Ки медода куша 55 сомонӣ? Бо 20 000 подписчик ма дар бало мондага. Кани бирем, вай ҳамҷода ҳаста ё не? Раҳмоналӣ мегӯяд, ту чор рӯзӣ рафтеси, вай неста, ё хурӯзӣ ва шаб да уҷа хо мерафта. Мегӯм, ха ба ягон кас медонад ку куҷода. Бисёр тамошобинои мо гуфтанд ки ба кушад раве, на самом деле агар ки ниёзманд бошам, мо ёрдамш мекунем. Хай ки дар берун хоб буд, чанд бор, ду бор видео ма дар рӯй кардан, мисол як рӯз рӯй кардан, бо баъди 2 рӯз рӯй кардан, як ҷода хоб буд дар берун, дар як пеши заправка. Тамошобино, мемонам ҳамон видеое ки ма дар рӯй кардан, шуморам бинея бор. Худоё, ба доди ин оила бирасед. Нуқтаи хариди сӯзишвории шаҳри Ҳисор чорраҳа. Ин оила дар ҳамин ҷо эҳтиёҷ ба ҷои манзилу хона дорад. Саломат бошед. Ҳамин як чанд нафару дӯстои мо аз ҳамин қаламрави Россия илтимос карданд, ки ҳамин оила агар суратҳисоб дошта бошад, мо ҳамин ба маблағ ҷоӣ кунем. Шумо агар рад накунед, илтимос, хона шинос кунед, шумо ки ҳастед? Баландтар гап занед. Номатон чи аст? Умеда. Фамилиятон чи аст? Аз куҷо мешавед шумо? Ахраи Қурғонтеппа. Чӣ сабаб шуд, ки инҷо омадед дар чунин шароит? Аз шавҳартон ҷудо шудед? Инҷо ҷои кор, зиндагӣ надоред? Куҷо омадед? Шумо муроҷиат доред, раиси ҳукумат чӣ таъйин карда? Тамошобино, вай зан анаминҷа дар хов мерафта, инаминҷа либос чизош партофтага, рӯзона куҷое мерафта, намедонам, бозор мерафт, куҷо мерава, шабона анаминҷа дар хов мерафта. Рӯз мо омадем, нестай, куҷое рафтагиам. Ина мо омадем инҷа, набуда и занак, рӯзона намеистода дар иҷа. Чинор куҷода боша? Тамошобино, ина мо омадем, да ӯ заправка наёфтем, ча касе инми временно вагон овардаша, ки хоравада иҷа барсикша бинед. Ана инҷа омадем. О, чанд то барсик дошта, ранг барсикои мо. Ана инҷа ҷанҷидане. Такси 91 сум за. Ки медода бошад? Ҳоли мега 20 ҳазор подписчик. Якта, дута, сета. Саҳар акам худаш омада буд, ду бор истимоат кард, гапома запис кард. Ҳамун мардак ина мия мардак. Дӯстони азиз, ина инамҷа ята вагонча временно кадоме раҳ додагиашона. И вагонам айхчон нестай, кадоме раҳ додагиашона. Бисёриҳо гуфтанд, ки чӣ хея мизанак, действительно да берна ё не. Ҳо, да берна. Ина сета кӯдакай, кӯдакода агар кадоме имконият дошта боша барои либос гуфтан, барои памперс, ина якта, дута, сета гудак доранд, дута духтарча, якта писарча. Ина иам духтара, либосаш хеле хело писарча. Хай, ина ози хчон меган, ки шумо бисёриҳо гуфте, ки вай хеш надорад, табор надорад, дар кӯчае чӣ хел и хешидай. Хчон ози меган, ки чӣ хел иҷа омадагиам. Ман хеш тавар надорам, худоҷон меҳрибон. Я модарам ҳамҷа касал шид, хес рафт ба дунё, чин дунёда. Дига ки дорам? Тоғоё намепурса. Чанд бор рафтам, раҳ кардам, биё намега. Ростиша гуфтам, дар гора ҳамин майдон да ҳамин духтарчам зоб дора, ҳавай да мега, ки хона алиш ку, мега. И вагона маймон неста, ай тоҷидин бува, мега, эшон худроматӣ дидаям. Вақтинча хона биё, мега, мегирим ша, мега. Ҳар рӯз чӣ мекунам, ба мерем, майда майда нон биёям, мехӯрем. Нон наёфтем, нест дига ҳеҷ. Шавҳартон чӣ? Шавҳарам ярдом намекуна, Россия рафтига, отиам гудоко. Шумо пеш ай ҳамин ҷоҳо дар куҷо зиндагӣ мекардед? Муртакта, Муртакта. Баъд куҷо шид хонатон? Хона на, хона рахшта монум гирифтига, оти и гудоко буромда, я духтара гирифта буромда рафтига. Пешка дига ида, ростиша гуфтам да. Ба шумо буромаде ай хонаи шавҳартон? Мара гуфт, ки я талоқ ай, гуфт, да дастам гудак қати буром дигим, дига чӣ кор кунам? Шумо мере уҷода хоб меред? Я ай ҳама адиёлая маймон нест, ҷоном. Ай ҳама овардига ҳавайда ховем. Чанд қа шуда уҷо шумо ховед? Як моҳ шидига. Анами заправка. Як моҳ дар инҷа ховем. Ду бор истимоат кард дига ами мардак. Ман мардакода нигоҳ намекунам. О, ҳамин мардак съёмка кард, баъд мо дидем. Гуфт, ки я занак омадан дар кораи пеши шумо. Гуфт, гуфтум, чӣ хел боша? Мо имрӯз гуфтум, и духтарма барм кардам лечение, и лечение қати соз нашудест. Оча мега, таги қабрғам дар кардест. Вақс. Барои ҳавай. Ин кӯдако мактаб намераванд? Не, не, ҷонум метарска нахар дига. Справка дора. Инҷа гулхани бурдум, қобил накард. Гуфт, ки ози гудако, гуфт, чӣ меша, гуфт. Безеб дига рафта, гуфт. Баъд шумо чӣ вай доре, на ин карта доре, ки шумо да ёрдам кунанд? Картаи чӣ? Паспорт? Не, пула чӣ хел шумо да тиян ами одамо? Инами рафтаем. Оваё да и раҳ нестанд. Че ино бо паспорт надоранд, ки дар номи худшон карта гиранд, масалан, ягон кас кӯмакшон куна. Ина и ҳамин вайшона, гӯем, ҷои ҳезумхонашон. Ина и намедонам, иҷа склада чия, иҷа чизои дигар касанд меганда. Иҷа ино ами временная мемонандшон, медроянд, бо меброянд. Ина баъзе вақт агар биёянд, инҷа раҳ метиҳашон, ина иҷа ҷои хобшона. Худтон то қабрен раҳ метиҳандтон, кӯдакотон не? Мега, ё мол мардум ай, мега, мада чӣ фарқ дора, мега. Бабар теша ду чорта тоғои дорам. Чорташа муллоя намусхом ай. Мега, ки бабар тена хитта ҷой мекунам, ман и гудукора ҷам ҷой намекунам. Ба отош мега, ки умеда ман сарфама када наметонам, я даст дора, я даст надора. Худо нигоҳ кун, чӣ хел мекунӣ, худо чӣ кунад. Бечора инҷа мусирхона борин аяғодумо. Ҳамон хелам боша, ҷонам, агарот чӣ мекунам, инҷа хок мепозем. Берун да саҳариё хубаи кӯдако касал намешаванд, шумо берун да хоб меред саҳариё? Охи, диги чӣ кор кунам? Дар даруни адиёл да хоб мера, худо гуфта. Борон бора чӣ? Динашо борон борад, ҳамҷода будем. Ҳамин акам омада истимоат карда рафта. Борон да гуфта. Ҷонам. Хайна тамошобино, инами аҳвол, либоси гарм инода дар кора, инода якум дараҷа мода хӯрока дар кора мегам. Мо ай хӯрока танқисӣ мекашем, хӯрданӣ намеёвем мегам мо. Масъалаи хӯрданӣ якум дараҷае да ино. Барои ҳамин касе метавона ми хӯрданӣ қатъиву либоси гарм, памперс ҳам хеле қатъӣ ёрдам куна. Кӯдак шир мехӯрад? Намехӯрад, тамом ҳеч намехӯрад ҷонам. Кӯдакчашон майда. Чанд сола ва чанд сола? И 10 моҳа. И 10 моҳа. Хулоса инам хеле як рӯз ино да уҷа хоб мераванд, як рӯз да иҷа, ҳама вақт да ҳар ҷо. Ина иҷа пушташ мусирка буда, ино ҳамҷа да имрӯзаш да ҳамҷа да хованд. Хай бо як бор дига оли бо мебиёем, баъди и видео насиб бо мебинем чӣ гап дорану чӣ проблема. Чӣ ном дора иҷа? Инҷа Ҷорғурсой. Баъди и гулхани. Ина болонди қишлоқ Ҷорғурсой, инҷа Санкаса мегӯянд. Бисёриҳо гуфтанд, дар куҷое мо бирем кӯмак расонем. И як қишлоқи дар болои сур ҷарчи ҷеқати, короче, ҷарчунчи анами баландиё ина анами ҷадайк ваеш хона и аму времени кадоме ози вагон дровардаиша анами ҷай диден. Спанҷоро мо қатибон бурда будем. Тамошобино, касе хай имконият дошта боша, чени имконтон ёрдамш кунен, либосай, хӯрокай. Ҳозир ман мегӯям карта надорум, мисол ки ман гуфтам паспорт карта бикушо, мегӯям ман паспорт даже надорум. Барои ҳамин ман намедонам аки чӣ гуна. Хай ягон карта агар ёбем мемонем ки масалан ёрдамш кунанд. Ман худмам надорум картаи Сбербанки, ман бугун картаи худмам мемонам. Барои ҳамин бо мепурсем ягон одами хуба агар картаи Сбербанк дошта боша, ҳавайда камакакам боша ёрдамш кунем. Тамошобино, ина кадоме Ҳисорай, раҳҳои Ҳисора тамошо кунем. На мо тарафи хона ба и тараф рафтестем. Ай омадан мо ба дигар раҳ омадем. Ози ай рафтан Раҳмоналӣ мегӯям ман ба ӯ раҳои Шалақанд намерам, майланде 40 километр мерам, барои ҳалол мерам. Мо ба кӯчаи вай гузаштесем, Харбуза. Исфандиёр қатимон буд, хош бурдайда қафо. Тамошобино, мо ёфтем картаи Сбербанк, дар инҷа мемонем рақамоша. Касе ки имконият дора ё хоҳиш дора, марҳамат, метавонед кӯмаки худтона расонед ва баъди 2 рӯз мо мерем, ҳамаи ҳамира мебарем, мерасонемш.